ассалому алейкум ҳамдиёрони азиз, ҳамватанони азиз, апа ва фарои азизу меҳрубон, ҳамаи шуморо бо рӯзи иди қурбон муборакбодӣ мекунам. Худованд як иди хушрӯ гузаронен бо як насрениҳои хуб. худованд ҳамаи моро боз ҳам ба соли дига ба ҳамин рӯз бирасонад. Тамошобинони азиз ва ҳар як он духтаракое ки дар командаи ман кор мекунанд, ҳамаи шумо низ ба ҳамаи шумо низ муборакбодӣ мекунам ва ҳама он подписчикони, ҳама он шахсоне ки дар ватсапи ман муборакбодиро кардагиен, ман барои шумо бо видеообрашения раҳмат мегӯм ба ҳар як он шахсоне ки моро имрӯз табрик мекунанд ва ҳамаи шумо низ ба ҳамаи шумо низ муборак бошад иди қурбон. тамошобино, хулоса мо имрӯз вай мерем. Мо да Тоҷикистонам қурбонӣ кардем, да иҷарам қурбонӣ кардем. Гӯспандмона уже киштем, гӯшташа ҳози овардестян мона ана як қасобхона қасоб да киштем. Ана гӯшташа овардестян мо иҷа ҳози тортхарӣ омадем, як бура чӣ мекунем, майда чайда бисёр харидем, мева чева ҳамаи чӣ гирифтем. Ягом лави ов рафта шашлик пухта ид мекунем, барое ки дар иҷа ягом занаки тоҷик нест ки мо да хона ид кунем. хубтараш кӯдакода свежий воздух, духтарҷон касалине, хубтараш да ягом свежий воздух да кӯдако давида бозӣ када. Как раз ирӯз погода суперски. тамошобино, мо торт гирифтем, тарбуз, мева, харбуза, рулет, ҳамаи чӣ гирифтем. хона рафтестем. Фатима, привет бугу. хона рафтестем, кӯдакора мегирем, гӯштомона ним соат пас меоранд, гӯштора мегирем, мерем лави ов, язна шашлик мекунаму мехӯрем. тамошобино, яъне ми гӯштмона овардан, и гӯшти говишай, ҳози бо гӯшти гӯспандиша мебиёранд, ушан видео мекунам. ҳози ай мо фарш мекунем, гӯшта реза мекунем, мариноват мекунем, мегирем мерем то уҷае ки мо ҳози лави ов рафтесем, як соати навақтам, як соат давай мариноват меша, ба уҷа мерем тайёриш мекунем. қади гӯшт ҳамиро кушта ҷам шуда, чиқад сувержи сиро деде канки деҷа чорда ҳамин برای که کشته و کودکان یک 15 тамошобино, мо омадем ин алави ов қати кӯдако ду мошин кидаю бабки направо и налево. ина шашлик кадестай апам қати шуш. молодец. худои хушрӯй набине. Цветы хочешь? Мах, цветы. Охи, утари неста. А здесь нету ухали. И мега утари пуф кунам бапара. Одуванчик нет, здесь нет, Фатима. тамошобино, ина мо омадем уже лаби об. кати апай рудоба, апам кати тамошобино, апам кати шавҳараш вай пухтестия. шашлик и манзараҳоя бинед чӣ хушрӯй, иншоллоҳ. идем беҳтарин. Неким лабои об мор доштай. морои майдача майдача. мерем ака. шашлик ози 5 минут пас тайёр мешава. ها اینها یا ششلیک پزکی دیگه دیگه با مو رام نمیرسه. دیگه ششلیک تماشابینو من مارینوات کردگیم. اینا. Я тоже буду помогать. Иди قربان مبارک. هوای ما
ина тамошобина пайрудоба салати закаснои тоҷикистонӣ тайёр кардестиян афам хурдеста. ина деҳқони чакамона би. ина язнам аялам кӯдакоя катайса дроварди. Як кас с тобой буду. Не бия хатима мешина Мухаммад. ду поча хати мекунанд. Худои. خلاصه тамошобино дар аввал мо камтар нафаҳмидем. Рости гап ман нафаҳмидем. ин лодка ҳам бигем скорост доштай. пеш мекунӣ, ақиб мекунӣ, то метӣ. баъди аз нам фаҳмондан маям ёд гирифтам рости гап 1 соат зиёд мо дар ҳами байни об гузарондем. вақт мона апайрдо барам штаги бад ҳамамон штем. дар аввал тарсидем, баъд тарс айдиломон дур шид. як иди беҳтарин гузарондем. сами главни мо барои кӯдако рафта будем. кӯдако хурсанд, хушбахт. кӯдакоя дида хурсандии кӯдакоя дида мо худмонам хурсанд. ана шумо чӣ хел гузаронде тамошобино ида? боз ҳам иди қурбон ба ҳар яке шумо муборак бошад. худованд дар хонадони ҳамаи мо файзи баракати алоҳияшонро бирезонанд. фаровонӣ бошад файзу баракати худованд. ба ҳамин тамошобино иди мо тамом шид. хулоса мо 1 соат иҷа гаштем, бо рафтем як торт порт хӯрдем. торт чанд намо торт бурдагӣ будем. ана баъд бо биромадем бигем рафтем хона ба хонаҳои худ. неким действительно тавостои тамошобино пушаймон нашидем ай ҷои рафтагимо. дар ҳамин ҷа бо ҳамаи шумо хайри хуш мекунам. ҳар куҷое ки ҳастен худованд нигаҳбонтон бошад то наворҳои оянда. худоҳофиз.